Ассаляму алайкум, дӯстони азиз. Хуш омаден ҳама каса ба эфири мо. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Эфир ай ҳавои тоза, ай берун, ай рӯи ҳавлӣ. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Ҳаматонда салом, занҳои зебои тоҷик. имрӯз видео накардам, камакак эфир кунам гуфтам. Духтарҷамада берун хоб бурдаеда коляска. Дамҷада пеши шиштагӣ камакак гуфтам эфир кунам. бекор нестем иншоаллоҳ. Кор беҳад бисёр кор одама монда мекунад ва худаш тамом намешавад. Хубем созем иншоаллоҳ. Шумо чӣ хален созен? Раҳмат барои лайк. Ассаляму алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Алейкум ассалом. худо соз боше ҳама каса. иншоаллоҳ мемонем савобшества. салом алейкум. Алейкум ассалом. шав борон боридак чесноко хушрӯ шидиян. борон борида имрӯз замин лой. корои хонаро тамом кардем. духтарма берин ҳавои тозада хоб кардагим. дамҷада пеш камакак истам бедор шава бо корои бегаҳоз иншоаллоҳ ядам пасар мешава. фаҳмоне ҷамом хеб қоқишид беҳад қоқишид. ҳамхе худора зора кардем ки як боронак борад. нагами шав борон борид, субҳ ҳам борон борид. соатҳои 12 дамия борон борид. ҳозиам хе ҳаво сиёҳай, як нимаш сиёҳай, як нимаш кабутай. шамо бадир. мо до соат 6 дистай намози пешин гузашт. беҳад борони сахт борид. қати тандири чироғак борид. салом салом акаҷонам. алейкум ассалом хоҳарҷон. ҳама каса дига навзен созен, фарзандакотон созай. ба чӣ кор бор шумо машғулен? мо инами кори агарот. бале соат 3 абеҷ дистеда мо. ай куҷои тоҷикистони хоҳар? ай ҳисоре мо. шомаде ҳама каса занакои хушрӯ ба эфири мо. ҳамхе комментария бисёр мешава. комментариётна дар инҷа бинависе, ҷавоб битиям. вақти комментария ҷавоб ти таоман надорам. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. алейкум ассалом апаҷон. чӣ хеле сӯзе нағзе? мо Москвада соат 10:30. мо да 2:30. 4 соат фарқ дорад. Москваи мо. лайкоту намоне ки дигарорам бохабар шаванд аз эфири мо.
манам помидор шинондам, нағз помидор дар хона шинондум, дар ящико набуромаданд. хуш бошед, дар мо ҳамин хел ҳаво гарм. дар Мордавия. хоҳарҷон, биё бо кӯдакот меҳмонӣ, иншоаллоҳ шумоям биёен тарафҳои мо. салом ба ҳама духтаро. алейкум салом, раҳмат ба ҷавоб. саломат бошед. салом алейкум, мо ба соат 10:30, модда 3:31. сабр сабр. шумо ай кадом ваен? ай кадом шаҳри Россияен? шумо кадом шаҳр? Мо Новосибирскда. салом дугонаҷон, ман 17 лайк. раҳмат. бачам безор кард, мега бугу Тоҳир привет мега. алейкум салом Тоҳирҷони апаш дударҷон. апаҷон, мо дар шаҳри Читта соат 4:35 саҳарӣ бошад. ҳар ростагӣ ани шумо чӣ ба набуромад помидор? Намедонам чӣ ба набуромад, хатмам сиқштам. салом алейкум. алейкум салом. салом алейкум. алейкум салом. салом алейкум. апасози хуби кӯдакот Сузан, алҳамдулиллоҳ соз. шумо чӣ хела созе? иркутскда. фаҳмо. агар не шумо ба соаттон ба фикрам ки аймо пеш бидай. шукронаи Аллоҳ, раҳмат. нағз раҳмат. шумо чӣ хела созен? фарзандо ҳама нағз соз. апаҷон, шукри худо созем. видеои нав напартофтен. не, имрӯз видео напартофтам. имрӯз камтар кор кардам. корум беҳад бисёр шид. натонистам ҳамҷа духтарма бировардам дар берун хоб кардам. қарабли духтар магани беҳад бо кор бисёрай. ма дар мактаб кор мекунам. фаҳмо. салом алейкум. алейкум салом. Дилия рецепти. салом духтарҳо, созен хубен? Не бегаҳ. фаҳмо. ҳаман дар теплица шинондам 3 рӯз шуд. фаҳмо. соат дар Тоҷикистон 12:31. 4:35 бегаҳ. салом, картошка шинонде? Не, ҳосидаиҷа дар моҳи июн мешинонем. алейкум салом. Дилия рецепти. чесноко хушрӯшидиам. бале, ҳамиша борон борид, беҳад чесноко хушрӯ шуданд. салом, идои гузашта муборак. биги лайка. раҳмат, ба шумо низ муборак. картошка нашинондан ҳоли не. ай моҳи июн дар иҷа мешинонанд. хелаш дар моҳи май мешинонанд, ки бисёриё дар моҳи июн мешинонанд, барое ки моҳи май ҳама вақт ё 22 ё 25 моҳи майда ҳама вақт дар иҷаи мо барф меборад. Россия, раҳмат. салом хоҳарҷон, Фатимаҷон, созай? шукри худо соз. дар пешам дар колеска ховай. манам ҳоли ждат дорум. сав замин хунук. бале. алейкум салом. агарот корӣ намекунанд, помидор, бодиринг, зеленот набуромадай? зеленот буромадиянд. бо чесноки баҳорӣ шинондум. шумо дар куҷои Новосибирск мешед апа? дар Тагучин, дар қишлоқ. салом, созем? алейкум салом соз. мама лайф ҳастӣ? бале апаҷони мо амиҷадам. ман фақат тамошо мекунам, не ки комент наменависам. раҳмат. шумо де ҳама каса ба эфири мо. алейкум салом. ҳо ҳастам. салом ҷонам. алейкум салом. ман дар ручной вокзал апа. ягон ҷо сафар дорем чӣ? ҳамин блогерҳо ягонташ ай питер нест. ай питер нестанд? ба фикрам ҳастанд. ай питер. салом алейкум хоҳарам. бисёр шумо меҳнатӣ ҳастед. раҳмат. сози хуби ҳамсинф. духтара чӣ хел шуд? ман ҳам дар агароти мактаб картошка мешинонам, ҳоли нашинондам хунукай. фаҳмоне ки я чизани меҳнатиян. раҳмат. здравствуйте. здравствуйте. созен хубен? кӯдако созанд? Фатимаҷон созай? шукри худо соз.
салом, ман каналтонро тамошо мекунам. Ман аз Хуҷанд. Алейкум салом, раҳмат. Не зиндагӣ апа, коротона мебинам, ҳавасам мебиёяд. Раҳмат. ҳамиҷа ки ай шаҳри Ярослав. салом, чӣ бахтона нишон наметиҳед? Мумкин нест. Бо бачаи калон мега гул рӯӣ кард. Айнами ман Шодиҷон. Як бор рӯӣ кардам, номша навиштам, мега номад бинавис. Раҳмат барои гулҳо. Ассалом дуконаҷон. Алейкум салом. Салом апаҷон, сӯзен фарзандатон сӯзан? Раҳмат. Шумо чӣ хелен сӯзен? ҳамун сири агаротона мегуфтен, чӣ хели сир. Чашм нараса ҳамин занои тоҷики хитмона ҳеҷ вақт хор намешавам. Раҳмат, иншоалло рост гуфтен. салом сӯзен апа, шумо ай кадом шаҳрен? Алейкум салом. Ай шаҳри Навосибирск. Шукрунай худосӯзем. Шумо чӣ хелен? бачаи калоним 10 сола Шодиҷон, бачаи майдагим 8 сола Тоҳиршо. Фаҳмо дударакҳои апаш бидиям. хушомадед духтаро, ҳама каса ба эфири мо. Агарот сир дорад намедонам. об дорен барои агарот овти? Бале, нами гирди хонамон падряд ваяй. ов дора, ай хонаҳои мекунӣ, агароту ҳама ҷо ов мереза. салом апаҷон, шинохтен? Ман Амина. алейкум салом. Не, нашнохтам. ман ҳам зани ғарибам дар шаҳри раствор надону. салом беҳтарини. алейкум салом, раҳмат. бузаку сӯзе бузако. гуфтам гӯспандора миёру маҳкам мекунам, у хонаомон мерем қати гудако клубникомона тоза кунӣ ки наёфтам. гӯспандора рафтем куҷо кадом тараф чардани рафтияни қакофтем наёфтем шумо. салом алейкум. эфир кай сар шуд? тазӣ мегум то на 12 минут шуд. ман дар Монтагорск наистем будем, чӣ хату наистем. салом сӯзен апаҷон. алейкум салом, раҳмат соз. морам дорем агарот неким камай сатта ҳамачи кори демша. Машоаллоҳ. нав дорад эфир. апаҷон, ман мехоҳам ҳами детский одежда мефурӯшам турецкӣ ва мегум агар шумо хоҳен дар эфиртон ҳамин навистагӣ мара номерома метим, фақат занако занг занан, илтимос. нависен амҷа ҳама дидестай, агар бинависен ҳама номеротона мебина. ман якум бор мешава агарот мекунам. гуфтам як бор пурсам ки чӣ хел мекунанд. масалан пиёза шумо тухмиша мешинонед? Не, мо севок мехарем. ҳамун тухми мешава, ҳамун севок майдача майдакай ай чормаскам мичени ай чормаскамтар майдатаре. ҳай мегем хез замина ки ҷуфки кадан ҳамхе мегири да замин тела мекунӣ шада, мақсад вай дана ҷӯяк мекашӣ, ягон вай намекунӣ. меҳнат мекунен, роҳат чабинен. раҳмат. хуш бошед ҳама каса. идои гузашта кати. раҳмат. мо дар Подмосковья Подолски. ман зан гап мезадам катитон дар телефон. фаҳмо ҳамихе бисёр подписчико гап мезананд. қандота бизан. ман аз Ярославия. раҳмат. Россия ба об шлаки об метием. салом апаҷон, маям занам дар ғарибӣ. вақтҳои холигима тамошо мекунам. бисёр меҳнати шумо. раҳмат. хори апаш зинда боша. барори эфир шумодан насиб бо блоготона ждат мекунем. раҳмат апаҷон. шавҳартон чӣ кор мекунанд? дар шаҳр шавҳартона деҳқонӣ мекунанд? бале мекунанд. салом сӯзен. алейкум салом цвети. раҳмат соз. шумо чӣ хелен сӯзен? бо шавҳарам тухми овардиян намешава. чӣ ба намешава? мешава. мамалаев кадом мактаб хондагӣ? чӣ қавозот монанда? шумоде ҳама каса ба эфири мо.
созум. Шукри худо. снукомай пеш нишон битим тона духтарако. Як шабе ки борон зад беҳад хушрӯ шидам. Иҷа ваёя пиёзо ҳар ҷо пиёз биромада. Инаиш чинда бурда салат кардам. Иҷа гашничи укробом икам қашози биромада, қашози набиромада. Не кардагиём. Да як рӯз алаф уже қадар шид. ватсам имо ҳаст дар ҳавай номеро. фаҳмо. салом апа, алейкум салом. духтара созен ҳама каса иншоалло. шукри худо соз. шумо чӣ хел ҳастед? неҷа чи сноки вай шунудам баҳорӣ. ҳез набиромада на се рӯз шунудам. цена арзон 850 рубл то 500 рубл ҳаста. двойка тройка кадоме мехоҳа нависа дар ватсап. беҳад гили қоқуф бисёр биромада. ҳамин гили қоқуфда чӣ фоида дошта боша? рӯсо даже ҳамин гили қоқуф варенӣ мекунанд. майли рафтам. худо ҳофиз. худо ёратон бод. саломат бошед илоҳинем. раҳмат, ҳазор раҳмат. хуш омадем дар казан. апаҷонсӯзӣ. шукри худо соз. раҳмат. салом, ман подписчикатон. шумо аз куҷо? алейкум салом. мо Айна-Новосибирск. замистона пубел мекуна ё ки трактор ҷуфт мекуна? трактор ҷуфт мекуна. 35 сотиқаи агарот беҳад калона. заминатона пубел мекуна ё ки трактор ҷуфт мекуна? трактор. фотимача сӯза сӯза ховай дар ҳавои тоза. муҳаммад мустафо қати ҷурашон бозӣ доранд. ча ҳар сеша нигоҳ дорум. ҳам кӯдакора ҳам гӯспандора айса. аз тоҷикистон мебошед? албатта ай тоҷикистонем. тоҷикистонем. ҳозир дар Россия зиндагӣ дорем. салом алейкум. алейкум ассалом. раҳмат барои хондагитон. апаҷон суханои мои ғариба нашикастед. апаҷон раҳмат. саломат бошед. салом алейкум ассалом. фотима чанд солаи? аз солаво 7 моҳа. зиқ намешен. ҳамсоя тоҷик надорен. бовар кунед вақти зиқ шавӣ нестай. мегум ҳама короя ҳозина тамом мекунем. ба ҳазир мешнем коро мара тамом мекуна. вақти соати рӯзона тамом шад. соати 12 шав мешава. кор тамом намешава ки зиқ шавад. ман ҳам аз тоҷикистон. апаҷон дертарак ман эфир мекунам. биёин аз тоҷикистон эфир меша. ҳама каса канали мама лайф баъди эфири мо марҳамат. кӯдакотон мадраса рафтост? ман Омина. не дар шаҳр мерафтам. кӯдаи деревни дар ҷои мадраса ҳар саҳари худам дарсшон метиҳам. мо ҳам раҳмати калон ки суханҳоро намешиканем. саломат бошен. алейкум салом. созиловаҷон созен хубен? чӣ кору бородаен? раҳмат соз. кору бори нами деҳқониву гӯспанбонӣ ҳама якҷоя. мама апаҷон салом. салам созен хубен? салом сози апа. мегум
смирновка шумо дар наздике? Намедонам смирновка чие, якум бор мефаҳмам. Свети апаҷон салом созен. Раҳмат соз. алҳамдулилло, шукр, шумо хубен? Свети апаҷон. Апаҷон, шумо аз душанбе ма да ҳисор таваллуд шудагим, да шаҳри нав. Яксолагим да отамшон кӯчидагиян, дар шаҳр калон шудагим, да онҷа мактабро тамом кардагим. Чӣ дақиқа хутона азоб метиҳед дар ҷони ғаниматон хӯрон каравам? Намедонам, хӯрдан хо рафтана касаба ҳисоб намекунам. Одам ба ҳамин кор дилаш кушода мешавад. Махма азоб надодам, айҷонам зиёд кор намекунам, чайни қувватам кор мекунам. Созем, да ман ҷавоб да ман ҷавоб тиед. Да ҳама ҷавоб додистам ку. Салом алейкум апаҷон. Алейкум салом. Салом, ман зан ҳастам, шумо зани покиза ҳастед. Худованд шуморо дар паноҳи қисматаш нигаҳ дорад. Алейкум салом. Омин. духтари шаҳр ба калон шудагӣ дар деревни азоб намекашед. соли аввал камак қин буд дар назарам, баъд омӯхта шудем. аз ҳама корбори худтон зурай, ҳама вақт дар ҳавои тозада. бале апаҷон, марам ай шаҳри навом. фаҳмом. бари чӣ худатонро нишон наметиҳед? мумкин нест. ассалому алейкум ба ҳамаатон, рӯзатон ба хайр бошад. алейкум ассалом, рӯзи шумо низ ба хайр бошад. хушомаде ҳама каса ба эфири мо. кадоми лайка намонда боша, ҳатман лайка монед ки дигарон низ аз эфири мо бохабар шаванд. ба фикри майспас беҳад коро бисёр мешавад. дига эфирам када намешавад, дига влогам ба фикрам када намешавад. вақти картишка шинони пиёз, шинони сар мешавад, баъд алафчинӣ, дига ба фикрам телефонам қапида намешавад. салом ба ҳама созен, хубен ҳама каса духтаро. алейкум салом. блюда имрӯз гӯспандома кофтанӣ рафтанда влоги шуморо духтарчатон пичинчиха мепаза ҳавая тамошо карда рафта омадам. шумо чанд сола апаҷон? 29 сола. картошкато нашинонден? Не, моҳи июнда мешинонем. созен дугонаҳо соз. шумо чӣ хелен? салом ба ҳамаатон гулдухтарон, манам аз шаҳри нав. алейкум салом. блюдасозӣ ман вақти кишту кори огородои шумоям. ман низ аз шаҳри нав. саломат бошед. раҳмат. салом дилноза. ба фикри ман занҳо қуввати коркунӣ надоранд. чӣ бар надоранд? ман хеле фикр намекунам. якҷои шаҳри навен ноҷи боло мешавад дар штатив монед, ба кордона карда гиред. якбора одамо да интерес мешавад. одами кӯдакдор да намешавад. охи кӯдако дод мезананд, иш гирия мекунад, ваш як чӣ мепирса, ихе намешада. ҳамо тамошобинам сарша дар мегирад. ман шинондам картошка. соз кардем. ҷонтон халос шуд. раҳмат. ҳамаро хонсодед. саломат бошед. духтари амакам дар Сибир. соз гонаҷон ҳусӯзи. раҳмат. мо шинондем дар Екатеринбург. фаҳмом. иҷаи мо хунукай хай дигар шаҳрҳо шаҳри Новосибирск, иҷа Сибирай хунукай. баъди рамазон ягон пухту паз нишон наметиҳем. иншоаллоҳ ки метиҳем. вообще тамоман кор намешавад. кам рамазон буд, акхна эҳтиёт мекардам. манам коре ки мекардам, акхна эҳтиёт мекардам. ҳозир дига эҳтиётам намекунам. беҳад кор бисёрай. салом, ман аз пеши масҷид. ман зан. шумо беҳтарин. раҳмат.
дар тарафҳои шумо да дандон личини кини чанс май нависен каси дона. Очаҷони ма аз шаҳри нав дароян влог дорам дар шаҳри нав. Марҳамат ба канали Мама Лайф влогҳо аз Тоҷикистон беҳтарин влогҳо. Апаҷоным худаш ширин суханон аҷоибот влогҳо доранд. Мада маъқулай гапзанишон влогҳошон ҳама тарафа ҳама кора зан кунада ҳама кора зан кунада чӣ ба ҳама кора зан кунад ҳам коре ки қувватат мераса ҳамуша мекунӣ майлаш медароем. Раҳмат. Салом апа, як мора дастгирӣ кунен иншааллоҳ чӣ ба не. Созен хубен дӯстони азиз. Раҳмат соз шумо сезен дар ин шаҳри ғарибӣ агар бекор дар хона шинӣ бисёр зиқ мешавӣ. Бале. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Ман ба ғайри влогҳои шумо дигар влог тамошо намекунам. ҳар рӯз саҳрӣ мехезам. сабшен шуморо интизор мешам. бисёртар видео мешуд нағз мешуд. ҳар рӯз партофтистам ко 46 лайк. Раҳмат. салом алейкум. салом. дамо як дандонро кандан 3000 қимат бидаем. мо ҳамамош ки беплай медонем чи чансме. салом созен хубен. раҳмат соз. ключ наметиен намефаҳмам ключа чихе метиен. ягон бор накардам. на дуюм бора ба фикрам ҳами эфирима дуюм бор мекунам. намедонам ключа чӣ хеле метиен. ключтири надорам а эфир буром. шумо кадом мешнонед? ягон бор нашнондам ҳамин сол мегум бишнонам. гражданство доред? Бале. нав як чанд қад шуд 4 моҳ шуд ки гражданство гирифтем. ман ягон рӯз меҳмонӣ меравам хонатон. иншоаллоҳ биёен. ҳама вақт кадом вақте ки меоянд бинависен да аминҷа ман номерома метим биёен. ҳавои тоза ҷа оромӣ хонаҳо беҳад бисёр. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҷони хола беҳтарин влогҳо дорӣ. фарзандои беҳтарин дорӣ. фотимаҷони ма 6 моҳаи хони бибиш меҳмонӣ омадай катиш шумода навиштаистам. алейкум салом. ҳазор раҳмати калон. худо фотимаҷона дар паноҳаш нигаҳ дорад. ҳар қимат битирда. шавҳартон чӣ кора ҳаст? шавҳарам юриста. фотима як гирья кард. ҷумондум шав хош бурд. ҳавли хитонай бале дами қишлоқ 2 ҳавли дорем. имрӯз гуфтам ӯ ҳавли мо бурам ӯ хонаро тоза кунам. як гирди исусунша як клубник да уҷа беҳад бисёр дорем. клубникоя тоза кунам. мегум ку гӯспандо кадом тараф рафтиям. наёфтам гӯспандора ки камтар вай кунам. бурам уҷора тоза кунам. бо ҳаҷа бо ягон навор мешид. гуфтам рафта ядрини клубнико навор мекунам ки нашид. балиҷон ҳардумон меравем. салом апа. алейкум салом. салом алейкум. манам миём меҳмони шумо гуфтед ай ҳисор мешем. манам ай ҳисор мешам. саломат бошед. алейкум салом. албатта кадом миёе бинависед дар комментария. салом апа. дар бораи гражданство получат кардагитон нагуфтед. гуфтагим ку 2 та наворай дар бораи ҳамон 2 та наворай айрӯи очам гирифтам. очам гражданство гирифт. айрӯи очам гражданство гирифта. салом апа. дар шумо ба ман бисёр маъқул. шумо беҳтарин зан мехом бо шумо ҳамсӯҳбат шавам. раҳмат. беҳтарин насиб кунатона. раҳмат. шавҳартон юрист боша. агар шумо гражданинен ма рвп гирифтам моҳи ноябр. гуфтам ки 8 моҳ баъд меспорӣ вид на жительство. баъд ман спорум таҷика рафта метонам баъд шумо баъди чанд қай вид на жителство паспорт сирқ спориден.
агар аснаванӣ надошта бошӣ ба 5 сола агар як умрам зиндагӣ кунӣ, аснаванӣ набоша, наметавонӣ паспорт гирифта. кадоми РВП ё 5 сола дора, ай 6 моҳ зиёд дар Тоҷикистон истода наметавона. Ай 6 моҳ зиёд ки истоди РВП та месӯза, 5 сола та месӯза. ма 5 сола доштум, рафтум Тоҷикистон, 5 моҳ истодум, гаштум омадам. майли хай, паноҳатон ба худо. раҳмат. салом созен ҳама кас. алейкум салом. раҳмат соз. кӯдаки ма бедор шуд. апаҷон шавҳартон ай куҷо мешаванд? Ай Тоҷикистон. хоҳарҷон номеротта наметӣ? Ман ҳам як зан ҳастам, дар қишлоқ зиндагӣ мекунам, ҳамсояҳои тоҷик надорам. номером дар мо комментария кадом менависа, метӣ мушку? созен хубен, молодая мама. шукри худо сош. мо чӣ хелен созен? мо дар 2 сол гирифтем гражданство. мегум ко мо основания боша мешава. раҳмат. ассалому алейкум. алейкум ассалом. ай куҷои Тоҷикистон мешава шавҳартон? ай турсунзода. ҳама каса созен хубен? шукри худо соз. Солкан духтарам гирья кард ки? Че бача? ҳавои моро бинен. имрӯзу пага борон гуфтагиян мода. номер тен апа дам комментария нависен. салом. алейкум салом. пособие 3 сола дахо дар кор мегӯяд. рост агар официально кор накунӣ илоҷаш нест ҳаст ё нест? шавҳартон юрист бошад. гомор пурсен. ман Амина. майли мепурсам. ассалому алейкум. сӯзи хоҳарҷон дер кардам? алейкум салом. як ним соат чид эфира. ман нав даромадам эфир. шумо ки? ма чихе ки ҳамҷо даромадантон дабине да эфири ки даромаде. шукри аллоҳ морам созе. марам мехом катитон гап занам. иншоалло чи делиться кне беҷа. кадом шаҳр ба шумо? новосибирск. апаҷон чӣ хел шумо забони русро чӣ хел ёд гирифтен? мо мактаб ёд гирифтем дар душанбе. чанд солагӣ апа? чанд солаем? 29 сола. салом ба ҳама. алейкум салом. салом алейкум. чӣ хеле шумо? алейкум салом. раҳмат соз. салом апаҷон. сӯзед кӯдакотон созан? шукри худо соз. салом алейкум салом. салом алейкум. созен хубен? алейкум салом. раҳмат соз. мехарем оли бачам? чхелен созен? соз. духтаро созен хубен? соз. дилияҷон худо чӣ хеле созӣ? нинича созай. манзараҳои моро диден духтаракҳои хусро? дар ғарибӣ ҳама суханои нек ба пазмон. шукр ки шумо эфир кардед. супер. ҳами дуруст шид ки михе эсба комментариҳо безе менависанд. ман медонам охи ҳами канал маҳқултон нестен, надорен. чӣ дар кӯрам безе менависен? ман ку ҷавобтон наметиҳам. просто заблокироватон мекунам. наметонен сухан нависта, надорен охи ҳами канал. ман нахма нишон додам, на ягон чизи безеб нишон додам. ҳамхе беҳад бисёре шуд, бо сарам вайрон шуд, ирӯз накардам видео. алейкум салом. хуш омадед духтаро. алейкум салом. қандота бизан апа, молодеси худат. раҳмат. май қафои кӯдако шумо барин, барои ҳамон дер кардам. ҳои намҷа ҳар се кӯдаком та пеш майда берин, айси гӯспандо ма нигоҳ дорум. апаҷон номер тен да комментария нависен. дили апаҷон салом. сӯзен дугона чени хадам будай. ассалому алейкум апа, шумо сӯзен нағзен писаратон иншаллоҳ
کاری میشد سوراخ‌خانه‌اش را دیده هوس میکنند. ها هر سحری ما یک جمله از یاد کردیم. از فقط سوره یاسین از یاد کردیم. امروز یک جمله ش از یاد کردیم. امی تا مبین از یاد کنه اقلا بعد نمازخوانی سر کنه. میگم تو 7 سالگیشه نمازخوانی سر کنه. انشالله ما آگوست 7 ساله میشه. از آن از یاد کردیم. 18 تا سوره از یاد کردیم. سوره یاسین از یاد داریم. اپا جان نامری من نیفتم که شما کیه نپا چخه کیم در کانال شما молодая мама таджичка در آمدگین. سیمیا اپا جان سلام علیکم سلام. شکر خدا سازم لازم شما خوبین. готовим дома اپا جان سلام سلام سازن علیکم سلام. همشهر دوتا اسمس مرا نور میکنیم. اگر که بسیار نویستگی باشین سپام میرود. ما همه شمی خیال خونده سم یکم تاش پروپوسکات کردگی نیستیم. بسیاری بعد که نویسین همون اسمس نه دوبار پدریت بنویسین. بسیاری بعد که بنویسی سپام میرود. اما یوتیوب خودش دلیل میکنه. با فکرم قبول نمیکنه. فاطمه راتنی تیخه نه تیخه رو نروشنی هزی ما کارتم امیتی مگزین بری تیخه مایلی ها ها همه دخترها سلامتیتون سوزه. الحمدلله شکر شما خوبین اپا جانی دیلیه. در سیبیر کدام رایون دا زندگی میکنین؟ ما رایون دا نیستیم قشلاق تا گوچین. اپا جان نامرتین دا کامنتاریا نویسین. چی می نویسن؟ چی می نویسن؟ الحمدلله شکر شما خوبین اپا جان سیمیه. اهمیت ندید. نمیشه بخدا اهمیت نداده. اهمیت نمیده برای سر تا ویران میکنن. دیلیا جان برک باشد نینی جان. شکر احمد خواهر جان لحظه. السلام علیکم ماشاءالله. علیکم السلام. Конечно, чуть попозже я карточку отдам, потом идите в магазин. Мама бурамбуха. Нет, когда Фатима приходила, карта мамити. Алейкум салам, Азат, Созен, Хубин. О, один раз да ты, один раз да Мустафа Мухаммад. Мана меган ид дар ислам ҷоиза чи ба ихели мегуфта боша. Дилия ҷон ба худо чи ба шумо ид каден, чи ба шумо урусора файрод каден. Охо кира файрод кунам? меган ки ай хештабори дурда ҳамсояи наздик хубай. Охи ё мара дар ҳама ҳолат дастгирӣ мекунанд. Дар ҳама ҳолат ман чи хеюра файрод намекунам. Салом алейкум хоҳарҷон Созен. Ва алейкум ассалом раҳмат соз. Фарзона хоҳарҷон чӣ хел шумо? Просто апаҷон салом Созен. Апай Симия раҳмати калон. Раҳмат апаҷон. Блоги шумо чӣ хел? мо ҳар рӯз видео шумо тамошо мекунем. Қандота бизан. Раҳмат. Машаллоҳ беҳтарин апаҷон нағз бошен Симия. Аҳмият натен апа. лаззат нағз раҳмат шумо чӣ хел? шукр нағз раҳмат гаштем оҳиста оҳиста. алҳамдулиллоҳ шукр шумо хубен апаҷон. дома Симия салом чӣ хел шумо Созен? апаҷон шумо чӣ хел зани чақонен ки ҳамаро успед мекунен. худованд қувватия. мегум ҳамаро успед кунам бо успед намекунам. ба дилам беҳтарин каналтон апаҷони админка ҳазор раҳмат. мада урӯз як кас нависта номи канали чия? нагуфти номи каналам Дилия ҷон. ҷон салом чӣ хел шумо хоҳарҷон? 61 лайк раҳмат барои лайк. шукр алҳамдулиллоҳ Сосимия раҳмат. Фатима ҷон дар ҳавои тоза. ховай духтаро видеои нав мондам хабар гирен. ҳама каса канали Дилия Тиҷи Марҳамат видеои беҳтарин доранд.
раҳмат лаззат марҷона хоҳарҷон сизем дилия машаллоҳ кори хуб мекунед дар дунё ҳамин кору мемонад апаҷон раҳмат фотимаҷон чанд сола аст фотима 1 солаву 7 моҳа салом духтаро дидам апаҷон видеои шумоя дили апаҷон зур хетеро ҳой хетеро то сара вайрон накуна мемонанд метони хитрам канал букшо чӣ ба канал кушоде барои чӣ канал кушоде чӣ ба хелӣ каде салом алейкум салом саломат бошед апаҷон просто паноҳат ба худо дилия ман хабар гирифтам бачаҳои шумо ҳам дар хона русӣ гап мезананд ранги духтарчаи ман бале алейкум салом виктория хоҳарҷон хушомадед мандаям майдача аст 1 солаи 6 моҳа ченем духтари ма бидайда я моҳак фарқ дошта алейкум салом кадом одамҳое ки сухани безе менависанд худованд нигоҳ дорад ҳидоятчон куна биге салом сарта вайрон наку тоҷики мо ҳамин хела беҳадди бад гапҳои безе менависанд ман медонам ин гапҳошон хучони зон мекашида бошанд привет чӣ хел нағз машалло кӯдаки майдая дӯст медорам апа ин одамо беаҳамият наметиҳанд шавҳартон аз куҷое турсунзода мешаванд шавҳарам айму турсунзода лаззатҷон кӯдаки майда кунед охе аз як хел тоҷикору 100 баробар беҳтар рост лаззат чӣ дар эфир намекунед 4 дорам апаҷон алҳамдулиллоҳ шукри аллоҳ умра ки дарозтиашона омин умрашон дароз мешавад изо намекашанд наметонанд карда эфир апаҷони дома омин раҳмат апаҷони симия салом хоҳарҷон шири пӯст хӯри ба мерем ман аз шумо ёд гирифтам чурухот хобония беҳтарин ҳунар доред раҳмат ҳоли бо чакакуния сар кардам дастхони очам чака овардам халта духтам чака кардам ҳамқа бамаза ай шири пӯст беҳад бамаза мешуда чакаш чака ҷурғоташ ширша хӯрда наметонам кӯдаком аметиям чихе бигӯм аслан ҳамин шира уқа нағз намебинам ҳамин ягон қиртақдард ягон силфанашаом намехӯрам ҳамин каша ширбиринҷ ҳамин хеле чизора уқа дӯст намедорам не ки ҳамин ҳашон барои чака ҷурғот мерава як қиёмат чака кардам ҳозибо имрӯз 2 литр шири дигара бо ҷурғот чака хов кардагимам ҷурғот чака карочам ранги ҷурғот баъда халта бо мерезимаш беҳтарин апаҷон рӯзи кама набинӣ раҳмат омин ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ алейкум ассалом салом ҳама вақт хушбахту саломат бошед раҳмат омин раҳмат апаҷони просто лаззат эфир кунен бе овозам меша охир салом созен хубен саидахон раҳмат шукри худо шумо чӣ хелен созен фотима чени духтари ма будааст ассалому алейкум ҳама каса созен фарзандакотон созан алейкум ассалом апаҷон шумо чӣ хеле созе влог вкусняшка мусулманские веши влог вкусняшки марҳамат роен ва каналои беҳтарина 2 канал доран апаҷони моя дастгирӣ кунен ключ битен наметонам ключ дода ақлам намегира бекор шуден эфир кардестен бекор нашидам ним духтар мада бери хоб бурда ира чӣ хел монда мера як гуфтум монум бурам хона да иҷа мурғо гаштестем гуфтум ягон мурғ набоеда дурин калеска духтар ма ягон ҷоша ягон хун куна ягон кор куна уфтад дилим да чандта ваҳм рафтак да ин пеш калеска истодам эҳтиёт ними ҳаёт гуфта салом апаи фарзона сазед хубед фарзандо хубанд намедонам накардам апаҷон эфир ассалому алейкум апаҷон алейкум ассалом шуҳратҷон хоҳарҷон салом хушомадед чуд папои жозимети дар ин россия фақат урусҳо меоянд ида бо тоҷико меомаданд ма ҳамсояҳо урусанд бале ҳамаи ҳамсоя урусанд ягон тоҷик нест аҳамият натия заблок кунед ҳамун ки аввал ҷавоб медодам сарма вайрон мекардам ҳозир ҳамин хе даже нимша нахонда заблокироватчон мекунам
алейкум салом, хуш омадед апаҷони мусулманскӣ. салом алейкум апаҷон, гапҳои хуб мезанед. алейкум салом раҳмат. алейкум салом шӯҳратҷон, хоҳарҷон раҳмат. шумо чӣ хел? Ключ битен, наметавонам ключ дода. раҳмат лаззат. алейкум салом апаҷон, ҳамиҷедаед созед хубед фарзанда хубан апаҷон. раҳмат, шукри худосоз. салом алейкум салом. салом саида, дар мактаби 51 роҳбари синфтон кӣ буд? роҳбари синфмон ҳоз мегӯм вақто ядум бромада занаки помирӣ буд. номуша ёдум бромада, фамилияш кати я занаки помирӣ буд, муаллимаи ботаника буд. мананда 4 бача, мошоаллоҳ. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. алейкум ассалом. ман гӯшкарда пасудаш мешӯям. ман бисёр вақт ҳамхалӣ мекунам влогоя эфироя ҳами вақти авқот кунӣ кор кунӣ ҳамхалида тамошо карда омӯхта шудагим то я влога я эфира намонам кор кардан метавонам. нағз раҳмат апаҷони фарзона. лаззаҷон дер тарак соб мемонам, нав як соб мондам. созен ҳама каса духтаро, шукри худосоз. привет, саломат бошед апаҷон. привет, раҳмат. привет хоҳарҷон, умрашона дароз шавад, нағз бошад. духтаро марам дастгирӣ кунед, нав канал кушодагиам. мама осия марҳамат, дуроен канали нав будай. не ты шо ура ки гирифт? ай куҷо? майли ака биёя. картаи мара гирифтен рафтен мороженое харидем. апаҷон бачаи калони чанд сола ҳай? 6.5 сола. чида шириш ғавс буда? шири буз ғавсай. оҳо 67 лайк. раҳмат. раҳмат апаҷони дилия. аллоҳ аз шумо розӣ бошад апаҷон. манам занҳои уруса ҳар сол идхона даъват мекунам, ҳеҷ гап надорад. морам ҳамин хел. раҳмат барои суханои нағз. саломат бошед. раҳмат ба шумо ҳамчунин апаи фарзона. муҳаммад мустафо. муҳаммад мустафо. муҳаммад мустафо. муҳаммад буройда бери играт кунӣ ки даоҷо фотима хобай. раҳмат ба шумо ҳамчунин апаи фарзона. 67 лайк. салому алейкум. созен хубен? алейкум салом. раҳмат. шумо чӣ хелен созен? апаҷон чӣ ба айман намегиранд? чира намегиранд? мама осия каме нависен сообщество мемонам. эсаминҷон сози дугона. апа ранги худам буда шири ҷурхота нағз медаҳӣ. наметавонам бе шири ҷурхот ман авқот хӯрда наметавонам. ягом намуд авқота бе чака хӯрда наметавонам. ассалому алейкум. нағзми шумо? ман абухоро. саломатитон нағзми? алейкум салом. раҳмат. раҳмат ки видеои моро ай бухоро тамошо мекунед. мустафо ти 3 мороженое купил? 3 мороженое купил? ина бачаи ма рафта купил 50 рублей. разреши дод назане кудака бедор мекуне. меша шӯҳратҷон шумо созен? админка фотима чанд солаҳа? 1 сола ва 7 моҳа. ясаминҷон валейкум салом. хуш омадед. шавҳартон аз куҷои турсунзода мешавад? наметавонам гуфта. хоҳарҷон беҳтарин ганда меҳнатӣ будаен. баракат ёбен илоҳим. омин. раҳмати калон. ҳосоз раҳмат. чӣ ҳол дорен ясаминҷон? хуш бошед лаззат. ҳичи дугона гаштем. фотимаҷон шир намемакад ё не? ҷудо кардагим. шакаша мехӯрад. саломат бошед ҷонакҳои ширин.
апаи Наргиз эфир накаросанми Ясаминҷон. Салом хоҳар. Алейкум салом апаҷон. Ма душ кардум биромадум ҳозирам эфир будаку. Ҳо 1-50 минут шуд. Ҳамин хел эфир кунен вақт намешавад. Салом алейкум салом. Ассалом, ман ҳам дар Москва дар 6-ум этаж дар куни халтаи чакам кашолаи кӯдакон гуфта мегардам. барори кор шумода. Алейкум салом. Раҳмат. Не бачаи калони ман нағз бибина. Агар инами бачаи диманги ма дар коса чака боша дар як дастархон қатиш бишини ӯ косаша мегире кухни мерава. Бачаи диманги. Супер фаҳмо. Салом, ман як подписчики нави шумо. Алейкум салом. Хуш омадед. Фаҳмо Айман маълумай география мусулмонова адиба. Намедонам. Апа ҳамин бачаҳо аз чанд сола роҳ мегарданд. Ҳар хел бачаи калоним 1 сола 2 моҳа буд раҳ гашт. Бачаи димангим 10 моҳагиш дар раҳ гашт. Фотимаам ай 10 моҳагиш раҳ гашт. Дери дер ба фикрам ки то 1 солаву 3 моҳа 1 сола 4 моҳа мумкин ҳамин хел бошад дери дераш. Апаҷон номеро татия катим ба забони русӣ гап зан. Ман ёд гирам савоб мегирен. Ба худо вақт надорам. Бехафагӣ вақт надорам. писари ман 1 сола мешавад наҷӯшанда. Раҳ мегарда ҳолизиқ нашавем. Забони русиро ай ҳамин интернет бизане. Ҳамин хел агар бе ягон кас ҳам хел хушрӯ нишон додагиай ҳамаша как научиться русский язык бугӯ. Инам хали бизан аяму ютуб тамошо ки ёд мегирӣ. Ассалому алейкум. Шумо дар кадом шаҳред? Алейкум ассалом. Шаҳри Новосибирск. Ман Осия. Клуч дорен? Надорен. Клуч дода наметавонам. Ақлимам намегира. Ай шири биз намегиран. Чӣ намегиран ай шири биз? беҳтарин зан ҳастед. Ман ҳама видео шуморо тамошо мекунам. Раҳмат. хай барори чақчақ. раҳмат. шири буз бомаза. Ман нахӯрдиам. Як бор мехӯрам ки ҷо мефурӯшанд. Дами магазино кози малакон айстагиай беҳад қиммата шири буз. Шири гов арзона, шири буз беҳад қиммата. Кози малакон айстаги датанаш. Ассалом апаҷон. Сизед нағзед. Ман мухлиси шумо апаҷон. Алейкум ассалом. Раҳмат. чӣ хели ключ бо. Ман шири буза кати шири гов кати мекунам баъд ҷурхот мезанам. фаҳмо. Салом алейкум. Сози рӯзҳои баҳори муборак. алейкум ассалом. Раҳмат. салом алейкум хоҳарҷон. барои дастархон идонат хурсанд шудам. Мошоалло. беҳтарин обрӯи тоҷикона бардошти бояд рӯзҳо бинанд ки мо чӣ хел истиқбол мегирем идомона. алейкум ассалом апаҷон. раҳмат. дар ҳақиқат бигем ки дар шок буданда ҳамин дромадан дастархона дидан талхашон кади. мегаи қа продуктора шумо чӣ кор мекунед? Гуфтам иҷаи мода ида. Гуфтам мо ида ҳамин хел ҷашн мегирем. ва ё пеши айхмон иди ҳам хели пасхашон буд. иди ки баъди ҳамин чиз мекунанд ку пост доранд ворам рӯза мегиранд. 4 дона тухма меҷӯшонану 1 таблучка мепазанд ба ҳамон ичон тамом мешавад. хоҳарҷони админка хонатон аз хонаи шиштагитон чанд соата роҳ аст? Ман ҳамсояи ҳамон хонатон. кадом хона? Инами хонае ки ҳозир ман зиндагӣ дорам ай ӯ хонаҳомон як 15 минута раҳай. салом апаҷон. Ман ай Беларусия тамошо дорам авқот када. алейкум ассалом. раҳмат. намедонам бугӯ. салом апаҷон. сизен? алейкум ассалом. соз. раҳмат. русиро намедонам биген охи. ман намедонам. салом апаҷон. алейкум ассалом. манам блогер шавам мегӯм. шумо ин қадар ҳунар доред. бо баъзеҳо гап мезананд. ман ин қадар ҳунар надорам. чӣ хел пеш мебарам канала. агар ҳамин хел ҳунаре ай осмон бурезам одамо гафта меяванд гап мезананд.
اپا برای ویدیو کردن در یوتیوب خیلی دو دوره. بله خیلی. من هم یک مخلص شما هستم. رحمت. السلام علیکم اپا دیلیانی نیچه چخلان. علیکم السلام. неким подписаться کرده نمیتونم. подписаться подписаться به حرفای سخت نیست که در بالای همون چلیک تو نمونه подписаться میشود. دخترچه به 9 ماه مساج گفت لیک دیوانه قبیده راه رفتاست مساج گیرم پس 9 دختر مساج گیر بیس نفهمیدم. سید جان من زن هستم. بهترین زنی مهنتی هستید. من همه ویدیو شما رو تماشا میکنم. رحمت. شما به من به فرزندانم بهت محقولید. رحمت. سلام علیکم بچونین. سلام به همه اپا و خواهران. علیکم السلام. سمیره سمیه جان خوش اومدین. سلام سازین. سلامتی خوب. کانال ارزنده تماشا میکنه. علیکم السلام. یک اوچین ریدکه التماس گوید از کجای ترسون زده نمیتونم گفته. سلام اپا جان کلوچتی نمیتونم داده. سلام موجی اومدی. سلام. من و فرزندانم زندگی شمول انتری ثبت میکنه. شما یک انتری ثبت میکنه. رحمت. فاطمه جان خوبه؟ بله. سلام خواهر جان. من سرای اپا سازند بود و هواتان از سالهای پیشینه تستر گرم شد می؟ بله. علیکم سلام. هر سال پیش گرمی پیشتر اومد. جان چند سال شد در مسکو این؟ ما در مسکو نیستیم، در نوسیبیرسک 9 سال شد. السلام علیکم سیده بانو. علیکم السلام. دوستان عزیز کانالی ما در بیاین افیر دارم با کلوش دیر نکنین. ما رو هم دوستان عزیز ما رو هم دستگیری کنین. گاو نداره؟ نه ای گاو ایجا میترسم گاوشون به حد کلونن. سلام اپا جان. علیکم السلام. سربان ترسون زاده در حصاره نزدیکه. بله. افیر جمع بستم که نمیشه و این یک ساعتی رو نشد. همه تون در رحمت که با ما بودین. سلام اپا جان شیرین سخن سازی کودکات ساز پدر که هاچ خیلن. علیکم السلام. رحمت. مردم سوالی شوهرتان ای که چاختان ای که جنتین هر کده سوال جواب نمیتیه به عقل نشه. سلامت باشین اپا جان. گپای خوب میزنین. سلام. رحمت. سلام علیکم خواهرم. شوهرتان چیکاره؟ علیکم السلام. طرف شمایان هم گرمی 22 گرادوس گرم. همه تون در رحمت. همه تون در همه کسا خوش آمدین. افراد اینجا جمع بس میکنم تا ویدیوهای آینده. سربلند خانه آباد باشین. ویدیوهای ما یکی در آمدین اول لایک مونه. در پناه خدا همه کسا همه نوارها بسیار صمیمی و حقیقی به صبرانه انتظار میشویم انشالله. رحمت. همه شما دم رحمت.